Романтик ҳастед. Мадам, бо ман оиладор мешавед? Мадам, ба шумо оиладор шуданро пешниҳод мекунам. Бо ман оиладор мешавед? Ман барои чӣ инро барвақттар нафаҳмидам? Мани каллаварам. Эй ҷаноби Ҷавдаҷон. Э лаънатӣ, куҷо шудам? Ман дар қафо интизор мешавам. Алло. Шавкат, бояд фавран ба хона биёӣ, чунки барои кӯдак баъзе чизҳо бояд харем. Бояд ба мағоза равем. Э духтар, ман ҳоло гап зада наметавонам. Ба ту хабар, э духтар, ба ту хабар медиҳам. Агар гап зада метавонистам, гап мезадам. Э бача, ин дом аст. Чиҳо мегӯӣ? Чӣ хел дом? Бин, дар он ҷо мошини Шавкат истодааст. Баллоҳ занад. Эй бача, инҳо як соат гуфтанд, чанд соат гузашт? Ё ин ки ҳис карданд, а? Ака, чизе ки гуфтӣ, ман кардам. Хуб, боз каме дигар интизор мешавем. Маро ором гузор мегӯям, вале ӯ маро ором намегузорад. Чунон часпидааст, ки сар намедиҳад. Ӯ як девона будааст. Ман аз ӯ гурехта ба хонаи шумо омадам, хола. Ӯ маро ин ҷо ёфта наметавонад. Ба ту чӣ гӯям, духтарам? Ту албатта инро намедонистӣ. Он муҳити дигар аст, муҳити мо бошад тамоман дигар аст. Дар маҳаллаи мо ҷавонони хуб ҳастанд. Беҳтараш бо яке аз онҳо шинос шав. Шавкат гуфтанӣ як ҷавонмард аст, ҷасур, далер, қомат баланд. Ман ту бар ин ҷавон мебудам, сари ӯро тоб медодам. Оҳ, шояд Шавкат аз ӯ рақами телефонатро гирифтааст. Туро ки ёфт, маро ҳам меёбад. Бало занад. Оҳ, ташаккур. Бора, ӯ маро ёфта наметавонад. Ман бо телефони худам бо ӯ алоқа накардам, бо рақами дигар бо номи қалбакӣ алоқа кардам. Оле, он телефонро зуд гум кун. Масъалаи он бузро ҳал мекунем. Боз ба мо дарди сар нашавад. Ман туро пештар надида будам, духтарам. Нав омадаӣ? Бале, ман ба хонаи холаам омадаам. Нуртанро мешиносед? Ман духтари апааш мешавам. Як муддат дар ин ҷо мемонам. Бисёр, бисёр кори хуб кардаи, духтарам. Медонӣ, маҳаллаи мо хеле маҳаллаи хуб аст. Одамони хубаш хеле зиёданд, вале каме девонаанд. Аҳамият надеҳ, вале дилашон пок аст, фаришта. Вай, як чиз пурсам, фақат хато нафаҳмед. Аз замоне ки омадам, ҳама Шавкат гуфтани мардро таъриф мекунанд. Ҷавонмарди ҳақиқӣ будааст. Шумо ӯро мешиносед? Ман мехостам бо ӯ шинос шавам. Ҳа, ман ҳозир ба ту як гап мегӯям. Ҳеҷ ҳавас накун. Шавкат каме хислати вазнин дорад, аммо ғам нахӯр, мо ба ту як ҷавонмарди дигар меёбем. Не, ташаккури зиёд, намехоҳам. Саломат бошед. Ой. Вой, худованд ба чӣ мӯъҷизаҳое қодира! Модарам чӣ зебоиҳое ба дунё меорад! Гир, духтарам. Ташаккури зиёд, марҳамат. Роҳи сафед. Хуш бошед. Ба холаат салом расон. Хуб шудааст. Вой, ба маҳаллаи мо ҳам ҳамин хел духтарҳои зебо меомаданд. Апаи Малика, ин духтари зебо ки ҳастанд? Пас аз соли 1996 бори аввал тапиши диламро ҳис кардам. Моро шинос кун, апаҷон, ба якдигар пайванд кун. Беҳуда орзу накун, духтар. Кайҳо боз ба Шавкат ошиқ шудааст, туро ба назар ҳам намегирад. Шавкатро надида ошиқ шудааст. Дар бораи Шавкат ба ӯ як гапҳое гуфтанд, ки Шавкат ҷасур аст, Шавкат далер аст, Шавкат қомат баланд аст, Шавкат зур аст. Ӯ аз Шавкат дида бештар ба номаш ошиқ шудааст. Ҳамин тавр гӯӣ? Ман чӣ гуфтам? Чӣ гуфтӣ, апа? Беҳуда кӯшиш накун гуфтам, ин кор намешавад гуфтам. Кори хуб кардам? Бисёр кори хуб кардӣ, аз забон чанд гардам. Апа, шояд ман ҳам як бахти худамро санҷам, апа. Каме бишин охир. Э бача, гӯш кун, ман бояд ҳоло равам. Ман туро ба полис намесупорам, аммо ту бар ивази ин вақте он лаънатиҳо омаданд, зуд ба ман хабар медиҳӣ, фаҳмидӣ? Фаҳмидам, ака. Ака, ҳам кори кардагӣ ма пушаймонум. Агар ман асли воқеаро медонистум, ин корро намекардум. Агар аз ваё хабар ёбам, ба ту занг мезанам. Хуб, гапро дароз накун, рақами телефонамро навис. Эҳтиёт шав! Эҳтиёт кун! Ту авла чӣ кор мекунӣ? Ғаним кӯдакро зада мекушнӣ. Ака, илтимос, маро назан. Ту инсони хеле бузургӣ. Илтимос, ака, акаҷон. Дигар афти хунукатро дар ин кӯча набинам. Набошан зада майнаатро пачақ мекунам. Гузар! Хуб, ака, хуб, ака, ман меравам. Чӣ шуд? Аз тан мошинро қафо меронӣ? Маро бубахшед, ака. Фаҳмо, фаҳмо. Дигар асадро дар ин ҷо набинам. Ту писарам хеле хуб ҳастӣ, натарсидӣ? Ягон ҷоят осеб надид? Не, бо шарофати шумо хубам, ака, ташаккур. Оҳ, шербачаи ман, дигар ин хел дар кӯчаҳо бозӣ накун, майлаш? Рав, рав, зуд рав. Шошам, дар кӯчаҳо бедаранг бозӣ накун, ба хонаатон рав. Кӯдак аст, чӣ кор кунем охир? Боғ нест, майдон нест, ҷои бозӣ нест. Кӯдакро дар вақташ омада наҷот додед. Шумо як қаҳрамон ҳастед. Ин хел накунед, хонум, ин хел корҳои савоб ин шеваи зиндагии ман аст. Чӣ кор кунем? Ман тухче. Ман бошам Шавкат. Ин тасодуфро бинед, ҳамон Шавкат шумоед? Дар болои замин ба ғайр аз ман боз Шавкат ҳаст ё не, намедонам. Агар бошад ҳам дар ҳарф хато кардан. Аз шиносоӣ хурсанд шудам. Каме серкор ҳастам, бояд равам. Суҳбат кардан наметавонам, лекин мехостам ки бо шумо суҳбати дуру дароз дошта бошам. Бале, бале, яъне ҳатман суҳбат мекунем, аммо ман рақами телефонамро медиҳам. Зуд навиштам, шумо занг мезанам. Ҳозир гудок меравам. Интизорам. Ба хайр шавад. Чӣ кор кардӣ? Куҷо гум шудӣ, Шавкат? Роҳҳо танба буданд, Эсин, чӣ кор кунам? Хайр, чӣ кор мекунем? Инҳоро мехарем. Бисёр зебо, а? Ҳа, дар ҳақиқат. Ва боз ҳа, ана инҳо ба ман маъқул шуданд. Ана ин. Ва боз охирон, охирон. Ана ин. Ҳамин бас нест? Ранги ин кабуту норанҷист. Хайр, боз ягон чиз дигар мегирем? Не, аз ин ҷо ҳамин қадар. Хуб, фаҳмо. Салом. Салом, хуш омадед. Нархи инҳоро ҳисоб кунед. Ман пардохт мекунам. Илтимос, гапро зиёд накун. Пули нақд ё аз корт? Пули нақд. 360. Чӣ қадар? 360 лира. Қимати бад не? Ман танҳо фурӯшандаам, ҷаноб. Шавкат, ман пардохт мекунам. Бас, хоҳиш мекунам. Ман худам. Марҳамат, пулам омин, Аллоҳ акбар. Эсин, дуруст, нархҳо барои ман ҳам қиматӣ мекунанд, лекин ту ин қадар ғамгин машав. Не, Шавкат, вай Модари кӯдак ба ёдам омад. Ӯ ҳам мехост, ки ба кӯдакаш пойафзолҳои зебо харад, ӯро дар либосҳои беҳтарин бинад. Барои ҳамин дар таги дари мо монда? Чаро партофта рафтааст, намедонем. То модарашро наёбем, намефаҳмем. Марҳамат, ҷаноб. Ҳамашро дар ин андохтеда? Албатта. Агар андозааш дуруст наояд, оварда иваз мекунем. Бемалол биёред, мушкиле нест. Худо розӣ бошад. Рӯзи хуш. Мо дар ин ҷоем, дар ин ҷоем. Офарин, писарам, бисёр кори хуб кардӣ. Ана, ҳаққи корро до бигир. Худо баракат диҳад, ака. Боз ягон хизмат шавад, муроҷиат кунед. Хайра кун, гум шавад инҷо, рав, кӯдаки хира. Ту чиро интизор ҳастӣ? Пули маро де, охир. Аммо ба ту нагуфтам, ки маро диди, тормозро зер кун? Хари баро мезадӣ кун. Охир, калоткаҳо кӯҳна шуданд. Пулро гирифта, навашро мехарам, охир. Ин ҳамоша нехел мекунем. Ман калонкиҳоятро таъмир мекунам, ҳисоб баробар мешаванд. Ҷума, ту боз ҳилаву найранг мекунӣ. Ман ба ту рӯзатро нишон медиҳам. Хел найранг мекунам? Ба ман дол назан. Меоям, ҳозир, ҳозир, як сония. Ба дилам задӣ, безор шудам. Эсин, чӣ ҳол дорӣ, дар куҷоӣ? Хубам. Ману Шавкат барои кӯдак ба либосхарӣ баромадем. Дар куҷоӣ? Шавкат туро аниқ ба секонд-хенд бурдааст. Дар бебишопем. Ҳа, ҳамин хел. Ман ба шумо хеле наздикам, ҳозир меоям. Кӯдакро ҳам пазмон шудаам, ӯро бинам, хуб мешавад. Хуб, майраш, биё. Бора меомадааст. Аз кӯдак безор буд ку. Бубахшед, ҳисоб кунед. Бародар, дурӯғ гуфтан чӣ лозим буд? Бебишоп дар куҷову мо дар куҷоем? Э, бародар, тамоман напурс. Аз замоне ки кӯдак пайдо шудааст, Шавкату Эсин бо ҳам хеле наздик шуданд. Ба кӯдак чунон ғамхорӣ мекунанд, ки гӯё ки падару модарашон бошанд. Ман бояд ин масъаларо зудтар ҳал кунам. Дар сарат чӣ фикр аст? Чӣ гуна роҳи ҳалро меёбӣ? Кош медонистам. Хайр, ман зудтар ба роҳ бароям, ки ба зур мерасам. Хонум Тумче, бубахшед, як кори бисёр зарур баромад, бо шумо машғул шуда натавонистам. Ҳеҷ гап не. Яъне кӣ медонад, ки боз шумо ҳаёти киро наҷот додед? Шумо мисли қаҳрамонони афсонаҳоед. Ин қадар ҳам воҳима накунед, хонум. Ман ҳам мисли ҳар ҷондор фонӣ ҳастам, аммо мебинам, ки ман дар чашми шумо мисли қаҳрамони афсона ҳастам. Ин қаҳрамон мехоҳад, ки шуморо ба роҳи беохир ҳамроҳ бубарад. Шумо боз ҷавонмарди шӯх будаед. Агар хоҳед, дар ягон ҷо вохӯрда, як муддати дароз суҳбат кунем. Чӣ фикр доред? Бале, бале, хоҳиши зиёд дорам ва боз бо шумо як селфи мегирам. О, селфи чӣ гуфтани гап аст? Бо қалами сиёҳ ё ранг ҳар намуд расмро мекашем. Ман аз ҳама пурсидам, ҳеҷ кас на модари ин кӯдакро дидааст, на шунидааст. Шояд мо ягон детектив ёбем барои модарашро ёфтан. Э, не, Эсин, ту чиҳо мегӯӣ? Ман модарашро меёбам, тамом. Салом. Хуш омадӣ. Ин кӯдакро пазмон шудам. Вале маълум, ки ӯ туро пазмон нашудааст. Атиба, тамом, бачам, тамом, тамом. Атибаҷон, бачам, тамом. Шояд ба ту рафта бошад, шояд барои ҳамин падараш. Илтимос, босар накунед. Кӯдак ҳамаи чизро мефаҳмад, ҳис мекунад. Ҳардуи шумо бояд ба ӯ намунаи ибрат шавед. Ту хавотир нашав, Эсин. Модоме ки кӯдак ҳама чизро ҳис мекунад, пас медонад, ки аз кӣ бояд ибрат гирад. Ба фикри ман ҳам. Нақаб, дастатро гир. Ту ана инҳоро гир. Саломат бош, додар. Ҳара, ҳамин хел гӯед. Ман инсоне ҳастам, ки сайри дунёро дӯст медорам. Аз Аврупо то ба Африқо ба ҳама ҷо меравам. Соли гузашта барои тамошои футбол ба Испания рафта будам. Дар меҳмонхона ҷой шудам. Баъд барои сайру гашт кардан баромадам. Баъдан ҷамъи одамонро дидам, ҳама медавиданд. Чӣ шуд? Ё заминҷунбӣ шуд, гуфтам. Он ҷо гӯштини буқа будааст, ҳама аз буқа мегурехтанд. А. Гӯштини буқа не, онро фестивал мегӯянд, ман онро медонам. Ҳар сол дар ахбор мегӯянд. Ҳа, он фестивал будааст. Ҳама мегурезад, мисли маҳшар аст. Ман нагурехтам, буқаро диданӣ шудам, мебинам ки аз 100 метр дурӣ маро нигоҳ мекунад. Ҳайвонро чӣ хел ғазабнок карданд, ки чашмонаш хун гирифта буд. Аз бинияш нафасаш тез тез мебаромад. Дидам ки ҳайвон ба тарафи ман меояд. Ҳа, ис гуфтам. Охир ҳайвон тоникиро намедонад ку. Қасам мехӯрам, то назди биниям омад. Хайр, баъд? Ҳа, вақте омад, зуд аз шохонаш доштам. Маро ин хел бурда меорад, рафта меояд. Ҳайвонро дошта наметавонам. Каме зиддият нишон додам. Баъдан ҳамаи қувватамро ҷамъ карда гарданашро тоб додам. Ҳайвон дароз кашида афтид. Мардум бароям қарсанг заданд, маро ба болои китфонашон бардоштанд. Вой, вой! Бале, баъди ин ба ман касби мансабдорро пешниҳод карданд. Маошашам бисёр хуб, суғурта ҳам мекунанд, агар намури мукофот ҳам медиҳанд, аммо ман қабул накардам. Ман дӯсти ҳайвонҳо ҳастам, ҳайвонҳоро азоб намедиҳам. Ҳамин хел қабул накардам. Хулас, футболро тамошо кардам ва ба ёвон баргаштам, аммо то ҳол ҳолу аҳвол мепурсанд. Шаҳрдори каталонҳо то ҳол ба ман паёмак мефиристанд. Месси ҳам бо иди Рамазону Қурбон табрик мекунад. Яъне шумо ҳаёти рангобаранг доштаед, ҷаноби Шавкат. Беҳуда шуморо ба ман ин қадар таъриф накарданд. Рости гап, ман гумон доштам шумо ҷавони қадбаланд, таноманд, мисли Ҳошим Гадо ҳастед, аммо ба ҳаминашам шукр. О, бо қаду қоматам чӣ шудааст? Ман зебоям, аз Шавкат ҳам зеботар, яъне ҳадди ақал аз худ ҳам зеботар ҳаста гуфта фикр мекунам. Не, аслан барои ман муҳимаш зебоии ботин аст. Оҳ, забончаатонро хӯрам, чӣ қадар сухани зебо гуфтед. Муҳимаш зебогии ботин аст. Доимо саломат бошед. Ай, бисёр лимонати туруш будааст. Эсин, ҳамин бас аст. Ба ин ҳам бисёр харид кардем. Ин қадар чизи зиёд лозим нест. Барои чӣ лозим нест, а? Бале, барои чӣ лозим нест? Кӯдак ба беҳтарин чизҳо сазовор аст. Пул надошта бошӣ, бигӯ, ман медиҳам. Э бача, ҳеҷ кас аз ту пул намепурсад. Ту чаро дағалӣ мекунӣ? Мехоҳам ман ҳам саҳми худро гузорам. Тамом, илтимос, боз ҷанҷолро сар накунед. Ҳар чизе ки мегирам, пулашро худам медиҳам. Ана он харгӯшдорро нишон медиҳед? Албатта. Ташаккур. Ранги дигараш ҳаст? Бале. А, Шавкат, вай, барои хоб кат мегирем. Чаро ба истироҳатгоҳ меравем? Ва боз парпечи оғӯши модар мегирем. Барои чӣ? Вақте табиаш аст, сунияш чӣ лозим? Ин ба кӯдак ҳам маъқул нест. Ва боз ҳатман бояд ҳароратсанҷ бигирем. Вақте ки кӯдакро оббозӣ медоронем, об бояд сӯзон набошад. Пеш аз оббозӣ ҳарорати обро месанҷем. Эҳе, охир мисли вақтҳои пеш оринҷамонро ба об дароварда месанҷем. Шарт нест, ки харҷи бисёр кунем. Боз ба ҳуҷраи кӯдак камера мехарем. Майлаш, боз кӯдакро барои реалити шоу ба навор мегирем. Э духтар, инҳо ҳама фиребанд. Ин ҳама бозиҳои капитализм аст. Бас аст, ин қадар кифоя. Рафтем, биё, рафтем, рафтем. Ана ҳамин кифоя аст. Рафтем, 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 зуд монда набошед, хоҳар. Ин Шавкат намемонад, ки як чиз хараме. Бо одами хасис ки ба мағоза равӣ, натиҷааш ҳамин. Рӯзи хуш, хонаҷон. Тинҷаст, Ҷумъа? А бача, чӣ кор мекунӣ, а? Ҳай, чӣ кор кунем, сайру гашт мекунем, ба ҳавои тоза баромадем. Ӯ Ҷумъа гуфт? Номи ту Шавкат нест магар? Номи ман Шавкат, лекин лақабам Ҷума аст. Рафиқонам дар маҳалла маро Ҷума мегӯянд. Ба фикри ман, Шавкат номи зеботар аст, ҷарангоз мезанад. Албатта. Ман туро Шавкат мегӯям. Мин бал, агар ту хоҳӣ, маро Шавкат не, Шафтолу бигӯ, ҳамааш қабул аст. Эй вой, эй вой, эй вой! Акай Саломии арӯса дидӣ? Ҳама арӯс дорад, зебо санам дорад. Мо ин масъаларо ҳал карда натонистем, ки натонистем. Уф, э, сӯхтем, пухтем. Кӯдак қандаша занад, хоб аст. Ин аломати шабона хоб накарданро дорад. Шавкат, исто, боз кӯдак нафасаш нагирад. Исто, исто, исто. Ай, Шавкат, бубин, кӯдакамон чӣ хел зебо мехобад. Вой, ҷону ҷигарам! Як дақиқа, ту барои чӣ ба ин кӯдак либоси гулобӣ пӯшондӣ? Ман либоси гулобӣ напӯшонда будам, ман кабуд пӯшонда будам. Ин хел бошад, либоси гулобиро кӣ? Як дақиқа. Охир ин кӯдаки мо нест. Чӣ? Кӯдакамон куҷост? Атиба! Шавкат, ту чӣ кор кардӣ, а? Ман чӣ кор кардам? Чӣ хел чӣ кор кардам? Як кӯдакро нигоҳ карда натавонистем. Ҳамин хел нигоҳ мекунӣ ту. Рафтем Эсин, кӯдаки худамонро ёбем. Ист. Ҷамъахон як арӯс ёфтааст, мебинӣ девона мешавӣ. Чӣ хел ёфтааст, чӣ хел гап додааст, қасам мехӯрам, боварикунанда нест. Оҳ, бин меоянд. Бин. Паҳ, ин духтарро бину, он ҷамъахони девонаи моро бин. Ин духтар ин қадар булҳавас будааст, а? Шавкат Шавкат мегуфту аз дасти Ҷума доштааст. Вой вой, Ҷумаро бубинед. Мо ҳис намекунем, вале муносибати ӯ хеле ҷиддист. Қутбҳои зид ҳамдигарро мекашанд. Қонуни табиат ҳамин аст. Хушрӯйҳо зиштрӯйҳоро мекашад. Э биёмон, як гапҳое мегӯӣ, ки кӯдаки яксола ҳам бовар намекунад. Хонум Тунча, бо умеди вохӯриҳои дуру дарози дигар бо шумо хайр мегӯям. То боздид, ҷаноби Шавкат. Саломат бошед, худро эҳтиёт кунед. Оҳ, бин, бин, рафторашро бин, гӯё ки дар қуллаи сомонӣ парчам насб карда бошад. Ассалому алайкум, коратон бобарор бошад. Чаро ин хел нигоҳ мекунед, а? Боре ҳам арӯсро надидед ми? Ҷумъа, мегӯянд, ки пурсидан айб нест. Арӯси хушрӯ ёфтӣ, чӣ хел ӯро тоб додӣ, а? Қосимҷон, аз бас ки ман маркази ҷозиба ҳастам, занҳо маро маъқул мекунанд. Истоданам, бӯям, ранги танам муносиб ояд, занҳо ба ҷозибаам ром мешаванд ва ҳеҷ гоҳ маро фаромӯш кардан наметавонанд. Фаҳмидӣ? Устод, ҳами стилои арӯсгабтита камкам одам ёд бити охӣ. Писанҷон, ин бо роҳи нишон додан намешавад. Пурра аз намуду зебогӣ вобаста аст. Зебогӣ аз ҳама муҳимаш аст, ки ман зебо ҳастам. Майлаш, бо шумо корӣ ва борор хоҳонам. Майлаш, узр, ҳал мекунем. Ба чашмак задан усто шудаӣ. Воҳ, Ҷума, Ҷума. Ин Шавкатро тақлид мекунад, а? Шими сиёҳ, куртаи сафед пӯшидааст. Ҳоҷӣ, ман зуд меоям. Пуламро де, Ҷума. Ваалайкум салом, хуш омадед. Тинҷӣ аст? Пули чӣ? Чӣ хел пули чӣ? Пули ҳаворо мегӯям. Бо арӯсат худ нишондиҳӣ мекунӣ? Аз гулӯям нагир, Узайр, ҳоло пул надорам. Баъд ҳал мекунем. Гара накун, баъд пулатро медиҳам. Маро фиреб накун, Ҷума. Фиреб накун, Ҷума. Ман дар сари чамбарак нишаста мошинро рондам. Бо шарофати ман ӯро тоб додӣ. Албатта, меҳнати зиёд сарф кардӣ. Мегӯям, Ҷума, ҳамаашро мегӯям. Булбул бар ин мехонам. Ба ҳама мегӯям, ба арӯсат мегӯям, ба ҳамаи бачаҳо мегӯям. Саломӣ! Э, чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор? Эй, майлаш, майлаш. Фаҳмо, фаҳмо. Худоё, тавба, ё тавба. Ҳамин қадар, ҳамин қадар пулам мондааст. Ташаккур, саломат бош. Як мушкили калон доштам. Мушкили асосӣ худи ту ҳастӣ, Узайр. Мушкили бузург ту ҳастӣ. Бо ҳар кас ҳамкорӣ кунӣ, ҳамин хел мешавад. 200 лира он ҷо рафт, ҳоло дар дастам 50 лира монд. Ин хел бошад, дар хазинаам бояд 150 лира бошад. Ин кӯдаки ман нест, мегӯям. Чаро намефаҳмед? Кӯдаки маро ёбед, ёбед кӯдакамро. Ист, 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 ист. Апаҷон, узр мепурсам. Илтимос, ба мо иҷозат диҳед. Кӯдакатонро бубинем. Бояд бубинем, зарур аст. Ба худо, бояд бубинем. Чӣ гап аст, а? Шумо кистед? Хонуми азиз, кӯдаки мо гум шуд, ёфта наметавонем. Танҳо нигоҳ мекунем. Шумо чиҳо мегӯед? Ин кӯдаки ман аст. Фаҳмо, ин кӯдаки мо нест. Бахшиш, ин рафиқамон кӯдакамонро гум кардааст. Э бача, дар ин ҷо ҳар хел гапҳо гап назан, сарамро вайрон накун, ки мезанам. Эй, бас кунед, аз барои худо. Кӯдак гум шудааст, ёфта наметавонем. Шумо бошед, ҷанҷол мекунед. Зуд бошед, бояд кӯдакро ёбем. Уф, ин кӯдак куҷо шуда? Шояд дар мағозаи харид кардаамон иваз шуда бошад. Дар он ҷо бисёр истодем. Рафтем. Ҳай, ту чӣ қадар бо ақл ҳастӣ, а? Чӣ қадар бо ақл ҳастӣ? Ақли расо. Гумон кардӣ, ки аз ман гурехта метавонӣ? Ман тақдири туям ва касе аз тақдираш гурехта наметавонад. Акрам, аз якравӣ ту безор шудам. Акнун маро ором гузор. Ман дар ин ҷо ба худам ҳаёти нав сохтам. Ғайр аз ин як дӯстдошта дорам, бо ӯ ҳаётамро нав мекунам. Ҳамин хел? Номи ӯ чист? Шавкат. Хуб, ман ба ӯ рӯзашро нишон медиҳам. Ин хеле мушкил аст. Зури ту ба ӯ намерасад. Ба Шавкат зурӣ карда наметавонӣ. Ӯ наметарсад. Ҷавонмарди ҳақиқист, мужик аст. Хуб, ман рафта ӯро зада зада меоям, даҳону бинияшро мешиканам. Мебинам, ки баъд аз омаданам ин гапҳоро гуфта метавонед, хонум Тухчӣ. Хонум, илтимос, ором шавед. Ҳозир камераҳои бехатариро дида, кӯдакатонро меёбем. Ором Не, не, бошед. Лозим нест. Кӯдакатон дар ин ҷост, натарсед. Ана ӯ. Фарзандам, туро ёфтам, духтари ширинам, ман туро ёфтам. Оҳ, фариштаи ман, ту модаратро пазмон шудӣ. Модарат бисёр тарсид. Хайрият, ки туро ёфтам. Худованд нигаҳбонатон бод. Оҳ, ширинаки ман. Дар ҳақиқат узр мепурсем. Рафиқамон аробачаро омехта кардааст. Дар масъалаи нигоҳубини кӯдак балоро намефаҳмад. Каме ҳушёр шавед, охир ман қариб девона шуда будам. Биё, Эсин, меравем. Худованд нигаҳбонатон. Оҳ, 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 ширинаки модараш, ширинаки модараш. Илтимос, бубахшед. Худо ёратон бод. Дасти каму рӯзи ғамро набинед. Худованд нигаҳбон. Ташаккур, барори кор. Гирамакӣ, саломат бош. Ташаккури зиёд. Раҳмат. Худоҳофиз. Боз биё. Хаста набош. Ташаккур. Дар ҳамин ҷойҳо Шавкат гуфтани як одам будааст. Ту ӯро мешиносӣ? Ҷои кораш куҷост? Мешиносам, дукони тухмфурӯшист. Гап нест. Тинҷӣ аст? Чӣ гап? Кори нозук аст, нозук. Ту надонӣ ҳам мешавад. Бетарбия, ин чӣ гуна ҷавоб аст? Ин Шавкат гуфтани мулоим хунук дар куҷост? Эй, агар мард бошӣ, ба наздам биё. Э, чӣ гоҳ ба ширворем дод задастӣ? Ту ширфурӯшӣ ё ки оҳанпорахарӣ? Чӣ ту? Шавкат ба наздам биёяд, Шавкат! Чӣ гап аст? Ин кӣ бошад, дод мезанад? Ман ҳам намедонам, чӣ гапе шудааст ва он кас Шавкатро меҷӯяд. Он аблаҳ дар куҷост? Гапота хойда хойда гап зан. Ҳақ надори устоди маро хеле бигӯӣ. Мезанам, даҳану дандон тамешканум. Ман мегӯям. Э, чӣ дард дорӣ? Ба ман нигар, додар. Ана ҳамин Шавкат ном бодринг ба духтари дӯстдоштаи ман чашмало кардааст. Магар ҷавонмард ҳамин корро мекунад, а? Аммо ин корро ҳамин хел намемонам. Иҷа ягон хатоӣ шидага. Устоди ман ин корҳоро намекунам. Бале, бародар, шояд хатое бошад. Шавкат ҳаргиз ин корро намекунад. Ягон хел хато нест, ин корро кардааст. Ин даст чӣ гап аст, а? Чӣ ин қадар воҳима карда гап мезанӣ, а? Ягон ҷои ту магар мехӯрад, а? Бародар, агар мехӯрида бошад, ман як ҳаммоми хуб дорам. Чӣ хеле ки мебинӣ, ман як мурдашӯям. Дар 2 дақиқа кори туро ҳал мекунам. Гӯш кунед, бародарон, ман бо шумо мушкилӣ надорам. Мушкилии ман Шавкат аст. Дар куҷост ин Шавкат? Ман рафиқаш ҳастам, бародар. Ба ман бигӯ, ман мерасонам. Хуб, ин хел бошад, ба ӯ айнан ҳамин хел бигӯ: пагоҳ меоям ва дафтари ӯро варақ мезанам. Хуб, хуб, бародар, на чикондау на резонда мерасонам, мушкиле нест. Аммо ту вақти омадан дафтари умумӣ харида биёр. Овай аз ку общий тетрадь. Ки дафтари киро варақ мезанад, маълум нест. Барои ҳамин хостам огоҳат кунам. Э, бародар, дар тарафи чап ҳаммом дорам. Агар хоҳӣ, хоришатро гум мекунам. Мо бояд зуд модари ин кӯдакро пайдо кунем, Амонат. Вале модараш мехоҳад, ки мо ӯро пайдо кунем. Шояд кӯдакро нигоҳбин кардан нахост, барои ҳамин партофта рафт. Ин тарафаш ҳам маълум нест. Дар ин дунё ҳазору як ҳол ба сари инсон меояд. Бубин, масалан, маро бо айби дуздӣ дастгир карданд, бо гумони он ки ба дукони падарат барои дуздӣ даромадам. Барои ҳамин то модарашро пайдо накунем, нияташро намефаҳмем. Ҳақ ҳастӣ. Аз кӯдак ҷудо шудан хеле вазнин аст, аммо дурусташ ҳамин аст. Бале, то ёфт шудани модараш бояд ба ин кӯдак аз ҳама ҷиҳат хуб нигоҳбин кунем. Ин қарзи инсонии мост. Эсин, пагоҳ инро мемонему рафта модарашро пурсуҷӯ мекунем. Ба кӣ мемонем? Кӣ нигоҳ мекунад? Бо апаи Малика суҳбат кардам, майлаш, ба ман монда равед гуфт. Ҳа. Ба фикри ту, инро бояд ба Эсин гӯем? Ба фикрам, бояд гӯем. Ӯ ҳам ҳақ дорад, ки донад. Хуб, вале ба Эсин чӣ мегӯем, Санам? Шавкат арӯси касеро то додааст, кавалераш омада дар ин ҷо додувой кард, мегӯем? Ин мисли ғайбат намешавад магар? Не, дугона, чизе ки набошад, ҳамаашро мо бо чашмони худамон дидем. Ҳам Эсин ва Шавкат бо ҳам хеле наздиканд ва бояд ба ӯ бигӯем. Бояд коре кунем, ки гапкашонӣ нашавад. Дуруст, Эсину Шавкат бо ҳам дӯстанд, вале дӯстдошта нестанд. Ғайр аз ин, шояд мо хато фаҳмида бошем. Аслан гирем ин ҳаёти шахсии Шавкат аст. Мо бояд кордор нашавем, дугона. Хайр, майлаш, ин хел бошад ҳозир намегӯем. Рафтем. Ба хона равем, дар он ҷо давом медиҳем. Не, ҳозир намеравем. То саҳар дилхушӣ мекунем. Падарам ба ман санксия монданд. Мошинҳою кортҳоямро мегиранд. Имшаб кортҳоро холӣ мекунем. Мисли зодрӯз дилхушӣ мекунем. Ту шӯхӣ мекунӣ, а? Ба назарат ҳамин хел менамояд. Бачаҳо, имшаб нӯшокиҳо аз ҳисоби мо. Маҳсулоти спиртӣ бошанд аз ҳисоби ман. Ту ҷиддӣ мегӯӣ ё ин ки маро дилёбӣ кардан мехоҳӣ? Не, дар ҳақиқат. Ту аз паси дилхушӣ шав. Чӣ шуд? Барои чӣ падарат ин хел кард? Аҳамият надиҳ, духтар, агар донӣ чӣ мешавад. Биё беҳтараш мо аз паси дилхушӣ шавем. Ноқилро пахш накун. Фаҳмо, писар? Ба ман атёркаро деҳ. Э, бача, фигурнияшро деҳ. Дар ин ҷо чӣ кор мекунед? Камера насб мекунем. Намебахшам, Саломӣ. Тариқи интернет пахши мустақим мекунӣ. Овози ман форум аст, ба дунёи шоу ворид мешавӣ. Чаро маро намегирӣ? Ба ёдам наомад. Э, телпак, аҳмақона гап зада асабамро вайрон накун. Инро ба гулӯят мезанам. Ту девона ҳастӣ. Зуд зуд дуздӣ мешавад ку барои пешгирӣ. Чойи бугини туро кӣ медуздад, беақл? Э, мурғ, дар ин ҷо медонӣ чӣ қадар чиз аст? Инҷа маккофе, жаккей, пеле, нарда, ҳама намуди қариб қаҳваҳо ҳастанд. Яке медузданд, ҷавоби инро кӣ мегӯяд? Телпак, ту ягон чизро намефаҳмӣ. Хайрият гуфтӣ, мо ҳама замон нарда мехарем. Ман барои ҳамин инро насб кардам, бародарам. Аз ин ҷо чанд дона корт гум шуд, хабар дорӣ ё надорӣ? Акнун мебинем, ки аз макони саломи саломатшоҳ як дона сӯзани шикастагӣ гирифта мебаред ё не. Зинда бошад камера. Ҳунар дошта бошӣ бикун. Бетарбия. Дидӣ чӣ хел бетарбия? Бин, Нико, Нико, э, бетарбияра бин. Мегӯям ки шӯхӣ кардем, ӯ маро дузд мебарорад. Чӣ хел? Э, ту ҳамин хел гап зан, ҳамин хел ҷунбида ист. Э, бача, замона вайрон аст, вайрон. Дар ин замона ба падарат ҳам бовар накун. Ҳамин хел нест, Нико? Ин саволро бо одами хато додӣ, Саломӣ. Агар ҳозир бале гӯям, ту дар ин маҳалла маро бори дигар интихоб намекунӣ. Ба ман бовар кунеду боқӣ мондаашро фикр накунед. Э, туро дар ин ҷо кӣ раиси маҳалла интихоб кард? Медонӣ, вақте ман хурд будам, қадами Қурбон ҳамсояи ман буд. Барои ҳамин овозам форам аст. Шавкат, Шавкат, бархе саҳар шуд. Майлаш. И бархе саҳар шуд, мегӯям. Саҳар шуда бошад, эсин чӣ кор кунам охи, худоё, тавба. Мон каме хоб равам. Пастар кӯдакро бедор мекунӣ. Бедор шавад, шудан гирад. Вай ҳамаро ҳар шаб бедор мекунад. Офарин ба ту. Яъне он кӯдаки бечора махсус туро бедор мекунад. Кӯдак аст, албатта мегиряд. Эсин, қурбон нашавам, рафта ту ҳам хоб кун охир. Бин, кӯдак хоб аст, аз ин истифода бурда рав хоб кун. Шаб боз хеста моро намемонад хоб равем, аз барои худо. Намешавад, чунки шири кӯдак тамом шуд. Шираш тамом шуд? Ҳа, магар кӯдаки бечора гурусна монад. Рафт шир биёр. Майлаш, ман зуд рафта меорам. Исто, ист. Чӣ шуд? Ба куҷо? Ба куҷо? Барои шир меравам. Ҷогаҳат ҳамин хел бетартиб мемонад. Чӣ шудааст? Як болопӯшро ҷамъ кун, тамом, ман рафта шир меорам. Ҷонат намебарояд ку. Ҷонам мебарояд, худат ҷамъ кун, ман хизматгори ту нестам. Ғайр аз ин, кӯдак каме шир дорад, гурусна намемонад, саросима нашав. Ҷамъ куну баъд рав. Аз рӯзи аввал ба ин одат накун. Тавба, худоё, бубахш. Ин тайёрӣ бо оиладорӣ аст, чӣ аст? Бар падараш лаънат. Ҷойгаҳ мегӯяд, гӯё ки аз ҳафт қабат курпа иборат бошад. Як дона болопӯшро ба болоям партофта ҷойгаҳатро ҷамъ кун мегӯяд. Ана, ҷамъ кардам. Биё, бин. Ана, ана бин, ҷамъ кардам. Ман барои аз дӯст доштаам гурехтан ба хонаи холаам омадам. Вале ӯ маро ёфта омадааст. Дӯст доштан? Барои чӣ омада бошад, а? Барои чӣ ҳам мешуд? Барои маро асабӣ кардан. Гуфт ки туро мезадааст. Чӣ кор мекарданд? Аммо ӯ намедонад, ки ту кӣ ҳастӣ, Шавкат. Албатта, дӯстдоштаи пешиният бо қувват буд. Ба қувват бошад, чӣ фарқ дорад? Ту ӯро маҳв мекунӣ. Бале, маҳв мекунаму барои чӣ қадар задан пурсидам. Да, агар бӯзбала бошад, то саҳар мезанам, агар харобакак бошад, бисёр намезанам, дута мезанам, бас. Ӯ ҷинояткор аст. Лабай, ҷинояткор аст? Бисёр одам куштааст. Ай! Ту ҳушёр бош, метавонад бо силоҳ биёяд. Бо силоҳ меояд? Хайр, омаданӣ бошад, биёяд. Мо ба ғайр аз Худо дигар аз касе наметарсем. Ҳамин хел. Ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду анна Муҳаммадан абдуҳу ва расулуҳ. Шавкат ҳамин аст? Бале, худи худаш. Рафиқонам маро Ҷума ҳам мегӯянд. Палид, Шавкат, палид, ман сару рӯи туро меканам, туро мехӯрам. Ҷаноб, ин қадар чашмачашм нашавем. Инро як сония дорем. Ба ман деҳ. Ман зуд бармегардам. Лаънатӣ, акнун ту мурдӣ. Хайр, ба фарзандонамон чӣ хел мегӯем? Шумо ҳақ ҳастед. Ман ҳам фикр дорам, ки чӣ хел ба фарзандонамон ин хабарро расонем. Писарам Нико зид намебарояд, аммо Баҳор ба фикрам якду мушкилӣ эҷод мекунад. Албатта, осон нест, дуруст. Ман ҳам намедонам ба духтарам чӣ хел гӯям. Вақти муносибро ёфта мегӯям. Лаънати, Шумо Шавкат, хато накунед, нагурез! бародар, хато Инҷо биё, фаҳмидед. Шавкат! Кӯмак кунед, маро мекушанд. Инҷо биё, Ба ман нагурез! ҳуҷум мекунанд. Инҷо биё! Чӣ гап аст, э бача? Як сония. Медонӣ, лаънатӣ, ман туро Э, нарас ӯро. Аслан мардигарӣ барои ман чизи биологӣ аст. Ман шуморо албатта мефаҳмам. Кӯмак! Ором шавед, мо не задан гирад, ҳеҷ гап не. Э бача, чӣ гап аст, чӣ гап аст? Ҳеҷ Шавкат, гап ту надорад. ҷавонмардӣ, бо қуввати ӯро бизан охир. Задам ва мезанаму, лекин баъд чӣ мешавад, аз ҳамонаш метарсам. Ман ҳоло интизор ҳастам, аз назар мегузаронам. Шавкати лаънатӣ, наход ба духтаре, ки дӯст дошта дорад, бо чашми бад нигоҳ кунӣ. Ин мард чаро ӯро Шавкат мегӯяд? Ҳозир мефаҳмонам, мушкиле нест, каме вазнин шавед. Кӯмак кунед, маро наҷот диҳед, Узайр! Э, тайлоқ. Э, тамом, бародар. Шавкате, ки ту меҷӯӣ, тухмфурӯш аст, фаҳмидӣ? Ин бошад устои маҳаллаи мо Ҷума аст. Яъне ту хато кардӣ. Шумо чиҳо мегӯед, а? Ба ман гуфт, ки номам Шавкат аст, лақабам бошад Ҷума. Ба ман дурӯғ гуфтааст, а? Барои ман тамоман фарқ надорад, хоҳ Шавкат, хоҳ Ҷума, хоҳ Ҷумаи маймун. Касе, ки ба дӯстдоштаи ман бо чашми бад нигоҳ кард, мекушам. Бародар! Тинҷӣ аст, бародар? Чӣ гап аст дар ин ҷо? Ман ҳамин Шавкати бодрингро мезанам. Шавкати бодринг яъне кӣ? А, бодрингаш дуруст, шавкаташ нодуруст аст. Нодуруст? Албатта, нодуруст. Хайр, пас Шавкат кист? Шавкат ана ин Шавкат аст. Бархез, бархез, ана ин Шавкат аст. Инҷо биё, нобакор. Офарин, хушрӯ давр мезанӣ. Дар фасли зимистон вақти лӯю яхбандӣ биё, дар болои ях рақс мекунонам. Ба ман нигар, то се мешуморам. Агар се гӯям, аз ин ҷо чанг шуда наравӣ, туро давр занонда, давр занонда дур мекунам. Маро фаҳмидӣ, бодринг? Як. Гум шавад инҷо! Бори дигар туро дар ин ҷойҳо набинам. Қасам мехӯрам, агар дар атрофи духтар бинам, поҳоятро медаронам, ҷоғатро сада мешиканам, қошҳоятро мечинам. Дурӯғгӯи мошенник, маро фиреб кардӣ. Не, охир чӣ хел фиреб кардам? Ман инро барои ба дом афтондан кардам. Шармандаи беҳаё. Э, ҷавахоле, кору борот фақат дурӯғгӯӣ. Аз дурӯғгӯӣ аҳ намоди, шаппотиро ҳам хӯрдӣ. Ба он беақл ҳам гуфтам, ки дафтари умумӣ биёр, общий тетрадь наовардааст, шарманда. Хайрият, ки ба Эсин ҳеҷ чиз нагуфтем. Delikanlı yufka yürekli, çok da içten, kimi zaman asabi. Korkusuz vefakar merdimiş. Şefkat abi dünya dursa hak yemezmiş. Yazgısı mazlum, gönlü de zengin. Yazgısı mazlum, gönlü de zengin. İçimizden bir güzel abi. Yazgısı mazlum, gönlü de zengin. İçimizden bir güzel abi. İşte adalet bekçisi, hiç de çekemez kaprisi. Sevda Belası mahallesi geçmez selamsız ahalisi. Kötüsü ve iyisi refleks bin kat gelir bak. Dikkat delikanlı şefkat yerimden. Yazgısı mazlum.